шумо бо ин схема дар як моҳ 120 000 рубл без вложения, яъне аз нол метавонед тариқи Яндекс пул кор кунед. чӣ хел? Яндекс карта. ҳоло барои бизнесро пайваст кардан дар Яндекс карта тақрибан 5-10 000 рубл меистад. Инчунин дар он ҷо интернет магазин ҳам кушодан мумкин аст ки товарҳои худро, услугаи худро, меню, яъне сайти худро гузоштан мумкин аст ки барои ин кор тақрибан 10-15 000 рубл мегиред. биёед мо минимални ҳамаи ҳамин корро 15 000 рубл мегӯем. агар шумо дар як ҳафта 2 клиент ёбед, яъне 30 000 мешавад ки дар як моҳ 120 000 рубл мешавад ва ҳамаи ин корро шумо ҳатто дар 5 рӯз омӯхтанатон мумкин аст. акнун фаҳмидед ки тариқи интернет бе ягон фанду фиреб чӣ хел осон пул кор карда мешавад. мо ҳамаи инро дар курси роҳнамо аз нол ба пуррагӣ мефаҳмонем ки хоҳишмандон метавонед муроҷиат кунед.